салом алайкум, хуш омада ба канали Ройгон Авиа. Бардора азиз, чӣ хеле ки дидестен, айни ҳол ман қарор дорам дар автовокзали Котельники. Нафаро ки тамошо кардестен, видеора класс монем падилица кунем, то ки дигаронам хабардор бошанд. Ва дар ҳаққи нафарои ки имрӯз сафар дорам ба хатсари Котельники, Хуҷанд, Душанбе, Регар догу бошен. ва ногуфта намона бардора азиз, 1 декабр нархи чиптаи автобус ба 10,000 рубл расид. ва нафарои ки бисёртар савол метен дар бораи багажо, 1 сумка то 30 килора ройгонай ва 5 кило ручной хурданӣ метавонен гирен. ва нафарои ки бисёртар савол метен дар бораи беҳуҷҷат будан, нафарои ки ҳуҷҷат надорен, регистратсия патент кардагӣ нестен, шумо метавонед возвращение народина гирен, ё ин ки аз 3 то 5,000 шумо раҳда расход мекунед. кадом постое ки ман карда, нафарои ки хитон метавонед муомила карда мефуроед, муомила мекунед. ва нафарои ки гап зада наметавонед ба забони русӣ, шофер шуморо дастгирӣ мекунад. шаҳрвандое ки ҳам шаҳрвандии Тоҷикистона доранд ва ҳам шаҳрвандии Россияра. дар ҳақиқат мо рейсҳои пештара равон кардем. нафарое ки загранпаспорти российский надоштанд ва загранпаспорти тоҷикӣ гузаштанд. озод шумо метавонед омада автовокзали Котельники аз касаи Ройгон Авиа харидорӣ кунед чиптаи автобус ва сафар кунед ба Тоҷикистон. шумо бедокументен ва ташвишен ки шуморо раҳда ғам метан. шумо фақат ай худо битарсен бардоро. вақте ки сафар мекунед, таҳорат кунед ва диракат намози рӯи сафара бихонед ва биёен бе ташвиш. мо соҳ саломат иншалло мерем, мерасем. бисёри нафарое ки ҳаста ки менависанд ки ҷои таҳораткунӣ дора автобус. бардорон гуфта намона ки автобус махсус остановкое дора ки шумо мефуроен, завтрак мекунен, обед мекунен, ужин мекунен. ба ҳамин хотир шумо дар вақте ки автобус ман мекуна, шумо обед мекунен ё ки завтрак мекунен, ужин мекунен, ҳамаи кафеода ҷои тоҳора доранд ва кафеҳои мусулмонода, яъне шаҳрвандои Тоҷикистон, Ӯзбекистон раҳда кафеҳо кушодагианд. ҳамун кафеода ман мекунанд автобусҳо остановкаҳои махсус дар шумо метавонед ки бифуроен, тоҳорат кунен ва намозотона бихонен. ва нафарои ки майнӯшӣ мекунен, бардаро шумо чӣ хеле ки дидастен, бардаро бисёртар савол метан, ҷои тоҳорат мепурсанд, намозхонӣ. ба ҳамин хотир каме ҳам боша шарм бидорен ва вақте ки сафар мекунен, такя ба худо кунен ва кӯшиш кунен ки соҳ саломат равен, расен дар Тоҷикистон ва озод ба чӣ коре ки мехоҳем бикунем. рақамҳое ки болои экранда мебинен, нафарое ки раҳи дурда қарор дорен, метавонед ки занг занед, ҷои хитона бронировать кунен. озод шумо мебиёен, соҳиби ҷои хитон мешавем бе ташвиш. саволо боша метавонед дар комментария нависен. иншалло ба ҳадди имкон кӯшиш мекунем ки ба саволои шумо ҷавоб гардонем. нафароe ки дар гирди атрофи автовокзал Котельники, яъне метро Котельникда қарор дорен, метавонед биёен ай касса харидорӣ билет кунен ва ин автобусҳоеро ки шумо мебинед, айни ҳол дар гирди атрофи ман бардаро ҳамарӯза рейс мешава. занг занем пешакӣ ё ки биёен ай касса харидорӣ кунен, то ки беҷо намонен ва ҳаво бениҳоят хунукай. ба ҳамин хотир нафароe ки кӯдакҳои хитона равон карден ва оилаҳои хитона равон мекунен, шаъд шароитон намераса барои билети самолёт харидан, хубтараш кӯшиш кунен ки биёен ай касса харидорӣ кунен ва ҳама мушкилие ки дорен шумо бифаҳмонен дар пешӣ. барое ки бисёртар ба телефон шуморо қатъи шумо бисёртар гап зада наметавонанд. ба ҳамин хотир хубаш ба кассара биёен, чӣ мушкилие дорен озод суҳбат мекунен ва иншалло ба ҳадди имкон ҳама мушкилиҳои шуморо мо ба ҳадди имкон дастгиритон мекунем, то ки ба ватан барбигардем. худоҳофиз. мо шуморо интизорем ҳамарӯза дар автовокзали Котельники, кассаи Ройгон Авиа.